дар замони соҳибистиқлолии мамлакат сохтмону ба истифода додани коргоҳу корхонаҳои азими саноатӣ ва рушди инфраструктури шаҳру ноҳияҳо давра ба давра амалӣ гардида сокинон бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда мешаванд. Бо ин мақсад дар ҳамаи минтақаҳои шаҳри Ҳисор то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони 1675 иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шудааст, ки марҳила ба марҳила ба истифода додани онҳо амалӣ карда мешаванд. ҳоло дар шаҳр сохтмони биноҳои баландошона, марказҳои савдо, биноҳои маъмурӣ, маорифу тандурустӣ, мумфаршкунӣ, роҳҳои автомобилгард ва иншоотҳои обтаъминкунӣ бо маром идома доранд. ин гуна ободкориҳо бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор мувофиқи нақшаи генералии шаҳр идома дошта, соли 2023 тибқи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ 504 иншоот сохта ба истифода дода шуд. дар раванди ободонию бунёдкорӣ аз ҷониби соҳибкорони шаҳр низ иншооти дорои таъиноти гуногуни иҷтимоиву маишӣ, марказҳои хизматрасонӣ, толорҳои варзишӣ, нуқтаи савдо ва шустушӯи нақлиёт, инчунин симхонаҳои иловагӣ бунёд карда мешаванд, ки дар баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ нақши муассир мегузоранд. дар маҷмӯаи Ҳисормол дар 4 ошонаи аввал марказҳои хизматрасонӣ, мағоза, ошхона, толори варзишӣ, боғчаи кӯдакона ва ғайраҳо ҷойгир шудааст. аз шумораи умумии иншоотҳои ба нақша гирифташуда қисмати зиёди он ба соҳаҳои иҷтимоӣ равона гардидаанд, аз ҷумла бунёду азнавсозии 60 иншооти соҳаи маориф, сохтмони 44 маркази саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ, 91 иншооти соҳаи обтаъминкунӣ, кандани чоҳҳои амудӣ ва 200 иншооти барқтаъминкуниву зеристгоҳҳо дар назар дошта шудааст. аз соли 2020 сохтмонеро мо оғоз намудем. ният дорем ки то ҷашни 35-солаги онро ба истифода супорем. дар сохтмони мо маошҳо сари вақт дода мешавад. коргарон бо 3 вақт авқоти гарм таъмин карда шудааст, бо либосҳо, бо кӯлоҳҳои муҳофизатӣ, тасмаҳои бехатарӣ, бо ҳама шарту шароитҳо таъмин мебошанд. мо ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон алалхусус ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон миннатдории худро мерасонем, ки ба мо чунин шароитҳоро барои кор кардан дар назди хонаҳои худ, дар деҳаҳои худ, дар ноҳияҳои худ чунин ҷойҳои корӣ фароҳам меоваранд ва мо аз хонаҳои худ дур нарафта дар ин ҷо омада кор ва фаъолият мекунем. сокинони шаҳри Ҳисор дар партави сиёсати бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон дучанд меҳнат намуда дар раванди корҳои созандагию ободонӣ дар ҷамоатҳои деҳот саҳми худро гузошта, ният доранд ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор. Ахбор.